Ассалому алайкум мухлисои канали Саудутиҷӣ. Ҳама каса бардро чӣ хелен созен хубен саломатиётон хубай настаренотон созай. Ана аки гӯш кинен ки дар ин видео чӣ ҳастае бардро. Дар ин видео як ванаи фурӯшие, як вана айрасӣ овардагие. Баъд тайга сетка бофакай бардро. Сетка бофакай. Ҳозир мисол дар видео гап мезанам чӣ хелияй. Ва як тайга термос ҳастай. Термоси фасонай ки на термоси зурай 10 сотиқ заминай бардро 10 сотиқ замин нархиш 30,000 сомонай. Як хонаи замини дигай бардро дар хона дорава 12 сотиқ замин нархиш 60,000 сомонай. Ва квартираҳои арзон ҳам ҳастай бардро. Як квартира ҳастай дар шаҳри Душанбе ба ҳама чиза чора шайне ки видеоро тамошо кунен зури бад омадагида бардро. Касе ки ягон чизи фурӯшӣ дошта боша бардро мисол хонаҳай мошина ягон магазина ягон гов мол дошта бошен тариқи мо WhatsApp дар мо равон кунен мо барои харидоро рекламаш мекунем. Ва аму як дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо биҷиқен. Касе дар канали мо меҳмонен бояд подписатсия кунен. Рафтем ака. Акай Насим навистае ки ана салом ака ман хона харам неки ҳоли сум надорам. Ҳамин видеои шуморо тамошо мекунам леки ҳам хел фикр мекунам ки хона харидагиам. Кай Насим зинда бошӣ гап нест. Ба нависае ки раҳмат барои видеоҳотон. Зинда бошӣ брат, саломат бошӣ. Давом метем видеора. Бардрои азиза ман ака эълона сар кардем. Бо диққат то охири видеора ёнбош кунем. Бо диққат ҳам гӯш кунен да бардро. Чӣ мегем мо? Дӯстони азиз, анами термоси ана хиткам бидай фурӯшияй. Хоб дар ноҳияи восе ҳолаташ хубай бардро. Хай мисол бо занг мезанен берен най пеш мебинен ами термоза ҳолатша. Нархша 350 сомонӣ мега. Бисёр чизи хубай не ки. Номерои телефонаш аст, занг бизанен харидоро. خب دوستان عزیزم مگذاریم با دیام اعلان امروزه. انا دیام اعلان امروزه ما بردرو وانای فروشی ای. وانا سولنا اتجاد هست که برای آوازی کردن بسیار چیزی خوب اینه که وانای فروشی ایرسی آوردگیان وانا بردرو اوهانی بده. و هست که چگونی شاید که اوهانیش صفت خوبش ده. نویسگه که ایرسی آوردگیم شه انا استفاده بردگی نیست. نوای خب نرخش 1000 سومون میگه. 1000 سومون نرخش. навайс аст яънеш айрасӣ овардагия мега. Ина номерои телефонаш бардро 1000 сомон. Касе харидор бошен занг бизанен. бардаҷоно ана сеюм эълони имрӯзаи мо бардро ана ишам а як бародар. Ҳами ҳар се чизе гуфтам бардро а як бародарай. Иш бардро сетка бофак будай. Сетка бофак фурӯшӣ нархиш 5500 сомон. کم ترک ارزان می شود. هر سه بردرو هم چیزایی گفتم در ناحیه واسعه یک برادره. ممکن همش ایرسی آوردگی ایده. خیلی نمره تلفنش با زنگ میزنن میپرسن. بردرو چه خیلی کی را گفتم این ست که با فک بده. نمره تلفنش هست انا زنگ بزنن معلوماتی بیشتر را بگیرین. бардрои азизам монда набошене. мегзарем ба чорум эълони имрӯза аки замини хонаода мегзарем. ам як дуналай ки бепала барои меҳнатҳои моне ки биҷиқем дареғ надорен да. ам битонен ами видеора падилитса кунен любой ҷода имо WhatsApp чи сайто дорен. дӯстони азиз ин замине десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ана шаҳри Душанбе да бардро замини арзоне ки 4 сотиқ заминай. соҳиби замин мега ки замини фурӯшӣ ана тарафи сементзавод Девдара ҳуҷҷатош 100% мерай хонара мекуниву медрои зиндагӣ кардан мегирӣ. ову свет дора мега. ина ову свет ҳам доштай. нархиш 60,000 сомон. чӣ хел нархи зурда бовар кунен. занг бизанен харидоро. видеои пешнар аҳамият додам гуфтан ки аз ноҳияи 5 бимонен. гап нест бардро. аз куҷое ки дар кора бинависен комментарияда. ҳозир бинависен ман ами арзон ёфта барои шуморо реклама мекунам. ман дароӣ мекунам хонаву замин фақат ман арзоноша ами барои шуморо ҷидо мекунам да. медонам ки фақат ами арзоно шуморо дӯст медорен. ами чизои арзон да бардро. оли қимат ҳам ҳастай дар видео беташвиш тамошо кунен. дӯстони азиз ана замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи 5. на тарафи на
ноҳияи пане қамсангир ба панҷастайку калхозобод ана мисиндай 10 сотиқ заминай харидорои аниқ боша занг бизана арзон мешава мега нархиш 30,000 сомон ина биё биги яка ана ки бардоро бо мегзарем ба як хонаи арзони дигане ки оли квартира ҳам ҳастай дар видео як бор дига даётон биёрам дӯстони азизи хонаро десен чӣ хел фасоне хе проектча нигоҳ ку мада маҳқул шине ки хонаи фиши бардоро қарор дорад дар ноҳияи ёвон 7 сотиқ заминда 4 дар хона кардагӣ соҳиби хона мега ки хона ремонт кардагиай хоб оли пра маълумотча гӯш киненда 4 дар хона 7 сотиқ замин диташ ремонт дора дитай дигаш надора хай бардоро пул боша мегирӣ мисол амуду дар хонаи мисол хонаи тайёр даку ремонтош тайёр медрои зиндаги кардан мегирӣ бо пул шид бо дигари дар хонашам ремонт кардан мегирӣ нархи арзон 125,000 сомон мумкин арзон кина харидорои аниқ занг бизанед бардорои азизам аз киҷо хона замин квартира дар кораи дар комментара бинависен ва амуя дона лайки бепалам биҷиқен эҳе оли лайка бисёр гуфтам ба як хел бародар мега ки ами қалайк мегӯйне ки дӯстони азиз ин хонаи десен заминие қарор дорад дар ноҳияи восе 12 сотиқ замин дорад дар хонаи дига ҳам дора мега хонаҳо коробкаи он ҳамун хонае ба фикри моз бо хай мусол занг мезанед мепурсен соҳиби хона мега ки дар ноҳияи восе ҷамоати раҷаб ана раҷабова деҳаи пӯшони миёна барои дар хонаро фундаментош рехтагӣ ову свет ҳама вақт ҳастай ай хондана чишмон курш дай бовар ки нархи 60,000 сомон занг бизанед харидоро ва бардорои азизам мегзарем ба 8 эълони имрӯза ана хобтон набара бо дӯстони азиз ана хонаи фасон мақсад ами касе ки бардорҷоно пул мисол бастарак дорен ина хонаи фасон ба худо хонаи зурай хела меҳнат кардагие хонада касе ки пул дорем бардоро касе ки ҳами территорияем бихарен хонаи зурайне ки бо диққат гӯш кунед хонаи фиши бардоро қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи шоҳмансур тарафи 9 километр ай аманал то хонара 2 километр дуртар ай 6 сотиқ заминда 6 дар хонаи фасон кардагиане ки охи нигоҳ ки ремонташ полни люксай ову светш ҳастай ҳуҷҷат 100% гирди хона забори баланд қати вардоштагӣ дарвозаи фасони қимат часпондагӣ бардоро падвалам дора гуфтум бардоро ку мисоли хонада сахт меҳнат кардагиай хай мисол касе ки хона кардагия ба қадри хона мерасен нархша 650,000 сомон мега ина бардоро 650,000 сомон ина дарвозаша нигоҳ ку чӣ хел фасоне хе хай бардоро 650,000 сомон мега ана харидоро занг бизанен муомила мекуна занг бизанен харидоро дӯстони азиз касе ки видеои пешнара ана тамошо карда буд бародарҷоно яди хонара росига пафтор мондесем ки ами бародаро мисол ами хонаҳои хичона буфурӯша насиб иншолло бо видеои дигарида ами хонаҳои нав ба нава интизор шенда бардаро аки мисол чизе ҳаст ҳамура гуфтесамда баъд як хеле нанависен комментарияда ки чӣ ба хонара дим бора мемонӣ дӯстони азиз бо диққат гӯш кунед хонаи фиши қарор дорад дар ноҳияи ёвон ҷамоати ҳасанҳусен деҳаи чойлама номи пешинаш дача мегуфтиянша ба района 3 километр дуртар 15 сотиқ заминда 4 дар хона қатъи кайлдориш кардагӣ ремонтчи коробка ову свет ҳаст ҳуҷҷат 100% се тарафи хона маҳкам нархиш 150,000 сомон муомила дора харидоро занг бизанед дӯстони азиз чӣ хеле ки дар аввали видео гуфтем як квартираи арзон астай ба ҳама чизи чораш дар шаҳри душанбе ина бардоро ҳамун квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе чӣ хеле гуфтам ноҳияи фирдавсида айдӯстӣ я остановка боло кӯчаи борбад 108 будай як хонага дар 3 этаж қарор дорад қариб 30 квадратни метр ремонти замонавӣ кардагия чӣ хеле дастурат десен ову светш доимӣ кор мекуна ҳуҷҷат 100% қолин телевизори плоский кухни гарнитур газ холодильник палисос стиральни машина кондитсионер ҳамин чизе гуфтам бардоро ҳамин чизост мисол дар хона месодай нархша 340,000 сомон мега арзон мешава ё ба навастройка мисол 80-90 квадратни метр ягон квартира боша алишам мекадай номерои телефонаш ҳастай маълумоти бештара занг бизанем алиши фурӯшӣ имо ватсап дора бародарҷоно
ана ки бардоро мегзарем ба 11 элони имрӯза қариб видео тамом шид неки амя доналай ки беплам аёто наброрен дӯстони азиз срочна ами соҳиби хонада пул дар кора бо диққат гӯш кинен срочна хонаи фичӣ қарор дорад дар ноҳияи қамсангир ана номи пешинаш қамсангир бардоро номи навш ҷайҳун касе намедона ай бозор то хонара мисол 1 километр дуртар будай 12 сотиқ заминда 3 дар хона қати веранти хушушкардагӣ кухни баня дар друншай ремонташ миёна бардоро ову светаш мисол пастаяни кор мекардай ҳуҷҷат 100% дарахтои навниҳол дора ҳоҷатхонарам дошта бардоро нарша чихеле ки дар бар экран навистагиам 135 000 сомон бо савдо мешава бардоро агар мисол ози ними пулша битен нимша бадам битен мешава 135 000 сомоне нархи асосиш мақсад ними пулша ози битен нимша бадам битен мешидай срочна ин бародар дар дӯстони азиз пул дар корай номерои телефонаш аст на номерои поёнгиш имо WhatsApp дора занг бизанед хонаи арзона бихарен ва дӯстони азиз мебад навори хонаҳои фурӯши имрӯза ана чихеле ки подписчикои ман медона бардро агар ман астреном соз бошам ма байни видеода ё аввали видеода ё мисол любой ҷои видеода кам-кам шӯхӣ мекунам бисёрот подписчикои ман медонен ва касе ки навичокен бардро мисол нав дуромадаген ана фикр накунен ки мисоли блогера ё мисол баранда девона шидаед шидаед бардаҷоно ана чихеле гуфтам ма кам-кам ҳамин настрени дега пайда ҳамин настреним боша бовар ки кам-кам шӯхӣ мекунам ки ҳамин шумо ҳамин чихеле ҳамин навори моро тамошо кунен ҳамин роҳат куненда хай бисёр дар кор омадагӣ бисёрот мисол хона харен бисёрот квартира харен бисёрот замин харен бардро медонам хай бисёрот сумам надорен хай интересоват мекунен зинда бошен раҳмат барои дастгиритон пешай ҳама раҳмат ки дар комментария фикрҳои беҳтаринтона менависен бардро ана касе ки то охири видеоро тамошо кард дар комментария рақами 5 бинависен ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатима чахчахи мардакӣ карда тамошо кардем ва дӯстони азиз аз куҷо хона замин квартира дар кора дар комментария бинависен ман арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунам ва ҳамуя дона лайки беплан биҷиқен рӯз я бародар нависад ки лайка ба биним ҷиқидам гап нест ба худо зинда бошене ба худо ҳамин комментарияи шуморо мехонам баъд ҳамин вақти навор карданда да ёдум мезанада саломат бошен бардаҷоно худованд дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен дасти кама набинен дӯстони азиз раҳмат ако раҳмат апашко раҳмат бисёрот калонене ма бисёрот майдаен ҳаматона дӯст медорам бардаҷоно то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мову шуморо нигаҳбон боша хай бардаро